аз ибтидои анализ саволи 228 интеграл доштааст. Меохем бо маҳдудан, яъне лимитҳо доранд аз поин ва боло 2 ва 5. Ин намуди интегралро чӣ кор мекунем? Аввал бейни 2 ва 5 фақат ҳамин интегралро кор мекунем. 2x минус 1 dx. Биёин аввал худем интегралро ёбем. Чӣ кар ки мо медонем? Байни ифодаҳо плюс ё минус ва ҳар якти онҳоро алоҳида кор карда метавонам ва инҳоро ҳамчун барои фаҳмондан ҷудо кунам. Яъне 2x dx минуси 1 dx навишта метавонам. баъд ин ҳар якти онҳоро алоҳида кор кунам. 2x агар мо инро донем x квадрат мешавад, 1 бошад минуси x мешавад. Ва биёин акнун маҳдудҳоро монам 2 ва 5, 2 ва 5, 2 ва 5 дар инҷо. баъди интегралро ёфтам, баъд лимитҳоро ин ададҳоро мемонем. Чӣ хел мемонем? Аввал албатта 5-ро мемонем. ранги дигар интихоб кунам. Аввал 5-ро мемонем. Дар инҷо кор кунам. Баробар аст 5 квадрат минуси 5 дар қавс гирам. Байни онҳо ҳамвақт минус аст. байни ифодаҳо минус аст. ин аз қоида мебиёяд, қоидаи интеграл ва баъд 2-ро мемонам ҷои x-та. барои ҳамон бо дигар рангро интихоб кунам. Чӣ мешавад? 2 квадрат минуси 2. вақте ки лимитҳоро мондам, акнун биёин ҳисоб кунем. Чӣ мешавад? 5 квадрат минуси 5 ин 20 мешавад. Минуси 2 квадрат 4 минуси 2 минуси 2 аст. ва ҷавоби мо 18 мешавад. ҷавоби С аст.